инсоният кайҳо боз як қисми ҷудонопазири сайёраи замин аст. чӣ мешавад агар ки ҳамаи мо яку якбора аз рӯи замин нест шавем? чун ба ҳамаи мо маълум аст дунёе ки мо зиндагӣ мекунем на он қадар ором аст. Не дӯсто, ин Илон Маски тоҷикӣ нест ва тамоми тоҷикора ба Марс кӯчониданӣ нест. Ин автори канали Салом Тиҷие ки ин бародар канал дошт пеш бо номи Салом дӯстон, бисёр тамошобинои канали ман медонанд шаб. Ва ин бародар фаъолиятша ҳоло ҳам пеш бурдаиста бо видеоҳои хеле ҳам ҷолиб ки Telegram каналаш бародаро закрити аста. Ссилкаи Telegram каналаша ма дар якум комментария ҳамин видео закрепит кардагиам ва дар болои экран дар рафти ҳамин гап задани ма шумо диден тарзи чӣ гуна пайваст шиданша дар Telegram каналаш ва маълумоти пурра метонем бародаро ки аз Telegram канали ма бигирем. ва дар уҷа ҳам ҳамин видеоро камондагим пурра фаҳмондагим ки чӣ хел обуна мешин касе ки агар натона. Ссилкаҳо ҳамаш дар якум комментария закрепит шидагиам. ҳама салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. имрӯз панҷшанбе, яъне ки рубрикаи даҳшатнок, муаммоҳо ё ин ки ягон фактҳои таърихӣ. лекин имрӯз дар як мавзӯи ма гап мезанам ки бисёрам аз ман ин мавзӯъро хоҳиш кардастин. бале одамои хоҳиш мекардагӣ дар комментария. Сафар дар замон. сафар дар замон ин як мавзӯе ҳастае ки барои ҳамагон ҷолибае, чун агар шахсҳои оддӣ имконият сафар дар замон медоштанд, бисёр чизҳоро дар ҳаёти худшон тағйир медоданд. хатогиҳошонро ислоҳ мекарданд, шахсҳои муҳими ҳаётишона сари вақт қадр мекарданд ва ё ин ки ба қафо гузашта биткоин ҳамун вақте мехариданд ки имрӯз метавонад ки миллиардершон кунад. бале ин чизе ҳастае ки даҳсолаҳо дар сари одамо ҳамчунин олимову халқи оддӣ тоб мехӯрад. не ки имрӯз мо ягон одамеро надидем ки ин кора карда битонад. араз ки мо дар ин бора гап мезанем, якчанд фактое ҳастае ки аниқтараш 10 ҳолате ки одамо мегӯянд ки ӯҳо ба замон сафар кардагианд. оё дуруст ё ин ки не? дар ин видео мефаҳмем. аммо шумо боша агар ки ба замонам сафар карда натонем, метавонем тавассути самолёт бо ёрии ширкати Парвоз Авиа ба дигар кишварҳои ҷаҳон сафар кунем. ва ҳамчунин ин бародаро ба шумо кӯмак мерасонанд барои гузаштани граница барои тақ кардани ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратии хитон дар Федератсияи Русия. метавонед шумо сарҳад бигзарен ба мошин, агар ки мушкилӣ боша ба мошин дар он вақт инҳо шуморо ба самолёт мегзаронанд ё ин ки дигар роҳша ба шумо пешниҳод мекунанд ки қулай боша. маълумоти бештар бо рақамҳои болои экран. Бо диққат бошем, гӯш кунед, лайк ва подписатсия. Ҷон Тайтер ин лақаби шахсе ҳастае ки мега ки сафар дар замон кардагия, яъне ки рафтагия ба соли 2036. яъне ки кор рух метад соли 2000. ӯ сафар мекуна аз замони худшон, яъне ки ба гуфти худаш ба замони гузашта ба соли 2000 барои иҷрои махсус вазифа. яъне ки ӯ мехост ки компютери кӯҳнаи IBM ки соли 1975 випуск шай ба гузашта барад. барои чӣ? чӣ хеле ки ӯ худаш мега намедонам ки дар соли 2036 барои чӣ оператсиони системаи Linux, iOS не Linux талаботаш сахт шидагия ва барои запустид кардани ин оператсиони система компютери кӯҳнаи 32-бита лозимае. яъне дар ҷа боз савол пайдо мешавад ки барои чӣ ӯ да лозим буд компютери ки соли 1975 випуск шай барои ба соли 2000 омадан чӣ дар кор буд? он намешид ки ҳамин прямо без остановка соли 1975 брай ё ки мошини сафар дар замонаш бензин надошта. намедонам. яъне ки ӯ мега ки хоста ки тавассути eBay ҳамин намуд компютера дастрас кунад, лекин дар лаҳзаҳои охир ҳамин намега бигирам ки мехаранд чунин компютера дига наметавонам ва муроҷиат мекунам ба як онлайн сообщество барои кӯмак карданаш. ва алло дар ҳамуҷа ин сир ба ҳамагон фош мешавад. гӯё ки намедонам ак ман то чанд қадар гапҳои ин роста бароям хотир дар ҷа гӯё ки гуфтаистам. яъне бародаро чунин одамое ки мегӯянд ки сафар дар замон кардагианд хеле ҳам зиёданд, лекин ҳодиса бо ин одам Ҷон Тейтер аз дигаро камтар фарқиятш дар чие ки ҷолибтарае. яъне ӯ пешгӯӣ мекунад ки якчанд сол баъд чунин гапҳо реалӣ мешаванд. бале иҷаша ман саразу қайд мекунам ки одами оддӣ пешгӯӣ карда наметавонад ва чунин одаме ки пешгӯӣ бикунад дар ин замони мо нест. хоб илми ғайба намедонанд. лекин хай мо гап застем дар бораи яъне ки ба скептизми ман нигоҳ накарда мегзарем ба худи ин одам. яъне ки и ҳамун сурати мошине ки тавассути ӯ сафар дар замон мекунад, сурати ҳамун мошина нишон медиҳад ва аз ҳамада муҳимаш оне ҳастае ки дар бораи чапа шудани
башняи близнеции Амрико мега ки ӯ чапа мешавад. Короче ин ҳодиса рух метаҳад 1 сол баъди гуфтагиаму. Чӯ? Ва ҳамчунин мегӯяд ки Амрико меҷанга бо якчанд кишвари шарқии наздик ки дар натиҷа нархи сӯзишворӣ яъне ки бензин ба боло мехезад ва ин кор ҳам реалӣ мешавад. ва ба ғайр аз ин бо як ҳолати дигар ҳастае ки ин одам ҳамчунин метавонад дар лотарея пешакӣ ҳамун рақамҳоеро интихоб кунад ки дар вақти розыгрыш ӯво бурд мекунанд. яъне ки агаре ба замони химон сафар мекард ай конкурскунои химон ҳама мошиношона мегирифта кун қабиданда кора. лекин мутаассифона мо ин корро карда наметавонем ба хотири оне ки 24 марти соли 2001 барои чизе ки ӯ омадагӣ буд дастрас мекунад. яъне ба як гуфтае ки баъди компютери мехостагии хича дастрас кардан ӯ 6 тай дарам доранд релсшу намедонам қайма мошине ки сафар дар замон мекунанд чӣ хел боша мешишта боши ё ки рост меистода боши. короче гум мешава одам ва чунин гап ҳастае ки вақте ки чиз дар кориша ёфт рафтай. ва шуморо бародор тавсия метавонам равен ба ширкати шифофармо барои массажи бепул, ҳиҷомаи бепул, фитобочкаи бепул ва ҳамчунин дӯстои бародаро доранд дороҳои гиёҳӣ барои фарбеҳо ки мехоҳанд лоғар шаванд, барои лоғаро ки мехоҳанд фарбе шаванд. как-то нелогично, я шахс фарбе мехоҳад лоғар шавад, лоғар мехоҳад фарбе шавад ва ин проблемаи шумои бародаро метавонен чизҳои мехостагитона анҷом бутен. ҳамчунин шахсое ки простатит доранд ва дигар бемориҳо бо дороҳои гиёҳӣ. марҳамат, ширкати шифофармо. ин ҳолат алоқамандӣ дорад бо сурате ки гирифта шудагӣ буд соли 1943 дар Исландия. агар ки мо ба ин расм нигоҳ кунем дида мешавад якчанд мошин, шахсои пиёдагард ва якчанд нафаре ки ҷамъ шудагиянд дар канори мағоза. дар ин расм чизи ҷолибиш алоқамандӣ дорад бо як шахс, бо ин шахсе ки такя кардагиай дар тирезаи мағоза. агар ки хеле фикр кунем чизи ҷолибиш чи аст, оне ки ин ҳамин гунае ба назар мерасад ки гӯё ӯ тавассути телефони мобилӣ суҳбат кардаиста бошад. албатта дар он вақт дар сари одамо фикре ки чунин смартфонҳо қате ки имрӯз ҳастанд метавонанд гап зананд ҳатто то ӯ намехӯрд ман фикр мекунам. ё ин ки агар ягон одаме ки чунин гапҳоро мегуфт мумкин ае ки ӯро ҷодугар гуфта бурда месӯзонданд. ане пешае будака ин хеле коро месӯзонданд. яъне ки агар мо ба хулосае биёем ки смартфонҳое ки имрӯз мо дар дастомон дорем ва якчандтаи дар хонаҳомон ҳастай он одамои ӯ вақта тасаввур карда наметонистанд, лекин ин одам дар аслан бо чунин смартфон суҳбат кардаистай. пас савол ба миён меояд ки чӣ гуна, яъне чӣ гуна барои ба смартфон суҳбат кардан ба ғайр аз вуҷуд доштани смартфон бо дар кораи хати алоқаи ӯ, яъне ки агар ҳоло дар минтақае ки шумо қарор доред тамоми хатҳои алоқаро қатъ кунанд телефони шумо кор намекунад. дар он соле ки хиди телефон вуҷуд надошт, сотви яъне ки смартфонҳо вуҷуд надоштанд, пас хати алоқаи ӯ чӣ гуна вуҷуд дошт? ҳатто агар ки ин шахсе мебуд ки аз замон сафар мекард, телефонш аз замони хидмон мақсад мебурд ба солҳои ҷанг, он наметавонӣ суҳбат карда чунки хати алоқа набуд. яъне ки дар ҷа як чанд вариант ҳастае ки ин одам просто мумкин гӯш дар кадаи гӯша қабида, лекин намедонам ё ки хоридаи сабидаи ҳамон вақт суратш гирифтиян ва ё ин ки просто фотомонтажай. мисол мегирем, яъне ки фотомонтаж чӣ хел хай фотомонтаже биёма шумо да хубтарша нишон метавон видеоша мисол ки чанд чира дар як ҷо чӣ хел ҷо карда мешавад. خیلی همین بود ویدیو امروزه ما بحر این همین مفتونه تیوی بود. حالا بینیم برادر عزیز نکنیم بازی گمش کن див даббаи дига одамои одами дигара ҷо карданам инам кори мушкил нестай, но иша ки мо намедонем. ва бардоро мехоҳам хотиррасон кунам ки ман шахсои фаъоли канала, яъне ки подписчикоеро ки подписатсан, лайк мемонанд, комментария менависонанд, ҳар ҳафта рӯзҳои душанбе ман 3 нафарша рандомно аз байни тамоми подписчико интихоб мекунам ва 5000 рубла байнчон тақсим мекунам. бароям хотир Рад бошем гӯш кунед, лайку, подписаться, так Да, конечно. акнун мегзарем бародаро бо қисматҳои хеле ҳам ҷиддиша. барномаи сафар дар замони ЦРУ. нифига себе. барномаи сафар дар замони ЦРУ. лоиҳаи Пегас. лоиҳаи Пегас. проект Пегас короче. Эндрю Басяк ҳам мегӯяд ки ӯ шахсе ҳастае ки сафар дар замон карда метавонад.
ки ба ӯ имконият метаҳад ки ҳам гузаштара ва ҳам ояндара бина. ҳозирара чӣ? яъне ки ба гуфтаи ӯ метавонад ки ин корро анҷом бита бо ёрии барномаи сафар дар замони лоиҳаи Пегас ки аз ЦРУ ай. ин лоиҳа амал кардагиа миёни солҳои 1960 ва солҳои 1970. чихеле ки ӯ мега ин лоиҳа пешбинӣ карда шудагӣ буд барои суҳбат кардан бо президентҳои гузашта, нафик бо ӯ суҳбат кардан чи дар корхайу рафтан ва сафар кардан ба Марс. Так, подожди. Илон Маск значит ва алоқа кардан бо мавҷудоти дигар сайёраҳо ва ҳамчунин ба ғайр аз оне ки ин лоиҳа бояд имкон медод ба уно ки физически сафар кунанд ба замон ва ҳамчунин бояд ки мекушоданд махсус технологияеро ки одамо метавонанд ки тавассути голограмма ба замон сафар кунанд. ин имҷида ози голограмма ма пайдо мешава аз дина. Так, ман сафар дар замон кардам агане мувофиқи гуфтаиё. яъне ки одам гапҳоеро меяд ки ҳамаро ҳайрон мекуна ва муҳимиш дар инҷа онае ки ин ягон одами леви набуд, ин шахсе буд ки дар ЦРУ кор мекард ва дар бораи нақшаҳои худаш меяд ки мехост президент шавад. эй бачаҷон, ин хеле нақшаҳо дошта боши, агаре нақшаҳот амалӣ намегарда. ва ба ғайр аз оне ки гуфтани оне ки мехоҳад президент шава ин имкониятҳои ӯро хеле ҳам барҳам мета ба он ивона карда ки Америка ҳам агар боша, боз як чиз дига мега ки чунин кор албатта ки реалин боша ҳеҷ кас ҳам намемонаша. мега ки мехост ки сирри ҳамин технологияро фош кунад то ки ба ҳаррои ҳамагон дастрас шавад. якумаш ки ин одам хеле ҳам беақл будай, агар ки гапш рост боша, реалан сафар дар замон карда бутона, пат дионаи хе чизоро мехези открита мегӯй тира намемонанд. якумаш. Дуюмаш там ҳамиша ҳамин гапа гуфта мешавад ки пат дионаи агар ки дар барои ҳамагон имконият сафар дар замон дастрас боша, просто дунё ба охир мераса. яъне чӣ хел? Система вайрон мешава бардоро. Система просто вайрон мешава. На экономика контрол дора дар ин ҳолат, на ягон амалия, на ягон чи дига. Мисол, як паат мерава, мисол мегирем, Рамзия баромад, туҳмат кард, дид ки туҳматш нагзаштак, агар ки имкон дошта боша сафар дар замон, мегзара ақиб мерава видеош удалид мекуна. Абама видео кардагим ку видеои ма истодагие ку. Ба ҳама мара мега ки Рамзияро туҳмат кардаси. Ман мегум не бардоро, вай видео кардаги буд. Нигоҳ мекунем нестай да каналаш видео удалитай. одаме ки чунин имконият доштагӣ боша, мегзара мерава аввали пайдои аввали баромадани биткоин. Погза ҳамаша мегирад. Дар имрӯза экономикаи биткоин погза ҷазир мешавад. Намешава. ин хе чизо туғри намегира бардор. агар ки одам ҳама вақт ақибу пешу оянда ҳамаира гузашта бутона, ҳо ягона одамо барои ягон кори фикр агар ки мисол як одам ҳаракат куна барои ягон коро, ягон чизи алоҳидара тағйир бута, хай ҳо ба дигаро чӣ намекунад. лекин агар ки ҳама бутона ин кора карда, ҳама ҷазир мешавад. Эндрю Карлсон. чихеле ки ман дар боло гуфтам ки агар ки одам чунин имконият медошт, мегзашт, тамоми экономикаро ҷазир мекард. одамеро ки нав дар бораш гап мезанем, ин одам дастгир мешава маҳз барои ҳамин корҳо, яъне ки роҳҳои мошиникӣ дар биржа. яъне ки ӯ зиёда аз 126 сделкаҳои аксиявӣ мекунад ки ҳар як кадомаш рискҳои вазмин доштанд. лекин ба ҳамаи рискҳо нигоҳ накарда, дар ҳар як кадоми ӯ ин одам мебара пули хеле ҳам калон. яъне ки барои тасаввур кардан ки чӣ қадар пулҳои калон ва барои чӣ хотир дар назди власт намоён мешавад ки $800 метавонад ки тавассути чунин сделкаҳо $350 миллион кунад. акнун савол дар инҷа ба миён меяд ки чунин имконият, чунин кор реалност буданаш хеле ҳам душвора бовар кардан ва барои ҳамун хотир ин одам гумонбар мешавад дар мошиникӣ. баъдан дар бозпурсии 4 соата қоил мешавад ба аъзои комиссия оид ба аксияҳо ки ӯ метавона сафар дар замон кунад. адмаска хеле ҳам осона. ту мошиникӣ не ман сафар дар замон карда метавонам. яъне ки ӯ мега ки сафар дар замон кардагиай ба оянда ва хеле ҳам хуб даромад дошт дар аксияҳо барои он хотире ки метавонист ба гузашта рафта нархҳоро бина ва ин оддия бардор. агар ки нами ҳози любой тайти нархи як моҳа пешакӣ любой криптовалютаро любой аксияро мақсад агар ки будонем, шумо имрӯз миллионер мешин. имрӯз омаден шумо диден ки допустим биткоин ин қадар нарх дора, ҳоли дани момент биткоин фуромадагиай. мисол мегирем, ту графика нигоҳ кардӣ, дар график ҳастай ҷойҳое ки мисол баландай, ҷойҳое ки пастай. ту нигоҳ мекунӣ, инаи рӯз мехамидай.
сафар дар замон карда бутони мегзари мерай ҳамун рӯзе ки дар график аввал нигоҳ мекунӣ ки хамбидагия мегзари мерай ӯ рӯз мехарӣ ва нигоҳ мекунӣ дар бо далши ояндада кадом рӯзое ки боло буд ва дар уҷа мефурӯшиш. Всё. ва ҳамчунин ӯ шарт мегузорад ки агар ки ӯра як ҳабси кӯтоҳмуддата кунанд, ӯ бизӣ мекунад дар куҷо қарор доштани Усама бен Ладен, яъне ки мега ки дар куҷо қарор дора Усама бен Ладен ки Амрико хеле ҳам муддати дароз ин шахса мекофт ва ҳамчунин сирри доруи спида гап мезанад. Ва аз ҳамада ҷолибии ин ҳодиса оне ҳастае ки ӯ метавонад ки аз тюрма падзалок биро, яъне ки падзалок одаме ки мисол то қонун биромаданша мақсад СИЗО, аз ҳамун СИЗО одам метавонад агар ки сум дошта бошад муваққатан бироя. Вақте ки муваққатан мебироя аз тюрма нобуд мешавад. ва бале бардора иҷаш ҳам қайд кардан дар корае ки ман медонам ки ҳодисаҳо хеле ҳам боварнакарданӣ ба назар мераса ва фаромӯш накунед ки ман дар аввал гуфтам ки то имрӯза мо ягон одамоеро дегӣ нестем ки ба замон сафар кардагӣ бошам ва ин видеоҳое ҳастанд ки ман на тасдиқу на радчон мекунам. Шумо да ҷолибай? ман сабтчон мекунам. Рифма шидам? на тасдиқу на радчон мекунам. Шумо да ҷолибай? Сабтчон мекунам. Мисраи дигариша шумо бинависед. Лекин анаиш бародаро реально ҷолибай, реально интересняй. Парвоз миёни тӯфон. Соли 1935 сэр Виктор Гадар маршали королевский ВВС-и Великобритания буд, яъне ки Англия, кишваре ки ҳоло ма қарор дорам. Ӯ аз Эдинбург ба базаи Вандовери Англия парвоз мекунад. Тақрибан дар миёни парвоз ӯ бармехӯрад ба як тӯфони хеле ҳам даҳшатнок. Ва чӣ хеле ки ӯ мега ин тӯфон қариб буд ки самолёти ӯра ба замин пачақ мекард ва борони сахте ки ба самолёт бармехӯрд ҳамин гуна ҳис карда мешид ки самолёти ӯра ҳоло бошад тид мекунад. мести фикр мекунӣ ба чӣ причём дар ин ҷои сафар дар замони чӣ ягон ҷои ғайриоддиш нестай. Лекин гап дар онае ки ҳангоми парвоз ҳаво тоза буд. Яъне ки барои дар вақти яъне бародар дар ҳангоми парвоз кардан обу ҳавора месанҷанд, мебинанд, медонанд кадом вақт қуллаи парвоз кардан мумкин нестай. Лекин гап дар ин ҷое ки буду ҳаво дар дасти Аллоҳ хичае ку ҳар лаҳза метавонад ки тағйир биёбад. Лекин ҷолибиш он нест. Ба ғайр аз ҳамаи вақте ки Гадар бармегарда ба марказ, ӯ мебинад ки база ранги як базаи партофташуда, яъне ки як ҷои кӯҳна ва баъзе ҷойҳои ангарҳо дигар ранг доштанд ва ба ғайр аз о коргарҳое ки дар ин база кор мекарданд ранги либосҳошон ин гунаи набуд ки ҳамавақт бояд боша. ба ҷои ӯ комбинезонҳои кабуд доштанд. чӣ хел мешавад ки ту парвоз кунӣ вақти бигарди биёй ранги ҷойҳо тағйир ёфтагия ва ҳатто спецформаи униформаи коргаро дига шидагия. мисол ман давоми 5 сол ба як футболка видео мекунам. И аҷоиб нест, нормале қабул мекунӣ. Агар ки мисол дига шава местен шумо фикр мекунед ки дина киртат сафед буд имрӯз сиёҳ шида. Сафар дар замон кадаи. баъди чӣ парвозша бо давом метавад ки боз дар як тӯфони дигар меғалта. ин дафъа вақте ки бармегарда баъза чӣ хеле буд ҳамун хелай либосҳои одамо рангу бори ангаро. дар инҷа бестем фикр кунем ки хай мумкин дар ҳамун осмон намедонам оксигенаш кам шуда ягон чӣ шуда ё ки ягон алаф палаф задай ҳамин хел дар сараш омадай. лекин аку ҷои ҷолибии ин ҳодиса дар оне ҳастае ки як сол аз байн мегзара баъза ҳамин гунаи ангарош рангубор карда мешавад ва либосҳои одамои коргар ҳамин гунае мешавад ки чӣ хеле ки ӯ гуфтагӣ буд ҳамун вақт. ана биё бигӣ иш уже ҷолиба алакай. Фикротна дар комментария бинависем бародаро. Як бор дига хотиррасон мекунам подписчикои доимии канали ма, яъне ки шахсое ки дар ма подписатсанд, лайк мемонанд, комментария менависонанд. ҳар ҳафта рӯзҳои душанбе 3 нафари ҳамин подписчико тавассути сайти рандомайзер ссилкаи видеоро мепартоем. случайно интихоб мекунам, ҳамин хел 3 одама интихоб мекунем, 5000 рубла тақсимшон мекунем. Бале бародаро 5000 рубл и чизе нестай ки суми калон нестай, лекин просто так ба даст оварданшам қизиқай гу. Так что фикрот дар комментария бинависем бародаро. лайк фаромӯш накунед. ҳама да хайр то видеоҳои оянда.